суръатафзоӣ яке аз қоидавайронкуниҳои дағали ҳаракат ба шумор рафта, зиёда аз 50% садамаҳои нақлиётии содиршуда бо ҷурми ин намуди қоидавайронкунӣ ба қайд гирифта шудааст. Масалан, санаи 6 январи соли 2020 тахминан соатҳои 17:30 ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Opel Astra рақами қайди давлатии TG 0743 SR02 Эргашев Соҳибҷон Исмоилович, истиқоматкунандаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, ҳангоми ҳаракат бо кӯчаи Фахрӣ дар рӯбарӯи ҳавлии истиқоматии рақами 6 аз сабаби баланд намудани суръати ҳаракати воситаи нақлиёт аз меъёри муқаррар кардашуда бехатарии ҳаракат дар роҳро таъмин карда натавониста, шаҳрванд Қодиров Абдулқосим Абдуманнонович, истиқоматкунандаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ки бо дучархаи маюбӣ бо канори рости роҳ ҳаракат мекард, пахш намудааст. дар натиҷа охирон ҷароҳатҳои вазини ҷисмонӣ бардошта. ҳангоми дастрас намудан ба беморхонаи марказии шаҳри Хуҷанд ба ҳалокат расидааст. ё худ санаи 8 январи соли 2020 тахминан соатҳои 10:00 ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Mercedes Benz рақами қайди давлатии TG 7900 AT02 Каримов Турсунали Валиевич, истиқоматкунандаи шаҳри Конибодон, ҳангоми ҳаракат дар километри 32-юми роҳи нақлиётгарди Конибодон Хуҷанд воқеъ дар ҳудуди деҳаи Ниёзбеки шаҳри Конибодон аз сабаби баланд намудани суръати ҳаракати воситаи нақлиёт аз меъёри муқаррар кардашуда аз ӯҳдаи идории воситаи нақлиёт набаромада ба канори рости роҳ баромада ба дарахт бархӯрда чаппа гаштааст ва дар натиҷаи шикасти дарахт велосипедрони ноболиғ Рӯзибоев Бахтиёр Ғуломович, соли таваллудаи 2006, истиқоматкунандаи шаҳри Конибодон, хонандаи синфи 7-уми мактаби таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 33 шаҳри Конибодон, ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ бардошта ба беморхонаи марказии шаҳри Конибодон бистарӣ гардида, велосипедрони ноболиғ Ӯрмонов Далерҷон Дилмуродович, истиқоматкунандаи суроғаи дарболо зикр гардида, хонандаи синфи 7-уми мактаби таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 33 шаҳри Конибодон аз ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ бардоштааш дар беморхонаи марказии шаҳри Конибодон ба ҳалокат расидааст. ё худ санаи 11 январи соли 2020 тахминан соатҳои 15:00 ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Opel Zafira рақами қайди давлатии TG 0335 OS02 Бахриддинзода Нуриддин Қутбиддин, соли таваллудаш 1994, истиқоматкунандаи ноҳияи Деваштич, ҳангоми ҳаракат дар километри 254-уми роҳи нақлиётгарди Душанбе Хуҷанд Чаноқ воқеъ дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Яхтани ноҳияи Деваштич аз сабаби дағалона вайрон намудани талаботи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ бехатарии ҳаракат дар роҳро таъмин карда натавониста ба воситаи нақлиёти тамғаи Opel Zafira рақами қайди давлатии TG 7065 NR01 таҳти идораи ронанда Раҳимов Адхам Ибодуллоевич, истиқоматкунандаи ноҳияи Варзоб бармехӯрад. дар натиҷа ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Opel Zafira рақами қайди давлатии TG 7065 NR01 Рахимов Адхам ва мусофири воситаи нақлиёти тамғаи Opel Zafira рақами қайди давлатии TG 0335 OS02 Ҳасанова Мавзуна Бурхоновна, соли таваллудаи 2001, истиқоматкунандаи ноҳияи Деваштич, донишҷӯи бахши якуми коллеҷи тиббии шаҳри Хуҷанд, ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ бардошта дар беморхона ба ҳалокат расиданд. ана ин аст оқибати риоя накардани талаботи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ ки ба чандин оилаҳо оҳу нола ва андӯҳи гарон овард. алҳол аз рӯи ҳодисаҳои мазкур маводҳои зарурӣ тартиб дода шуда. барои муайян намудани сабабу шароитҳои ба онҳо мусоидаткунанда аз ҷониби шӯъбаи тафтишотии раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд тафтишоти пешакӣ идома дорад. бинобар ин роҳбарияти шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилии раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд аз ҳамаи иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ, махсусан ронандагони воситаҳои нақлиёт хоҳиш ва талаб менамояд ки аз мисолҳои дар боло овардашуда хулосаи зарурӣ бароварда ҳангоми нишастан паси чамбараки воситаҳои нақлиёт доимо бо диққату эҳтиёткор буда суръати ҳаракати воситаи нақлиётро аз меъёри муқарраршуда баланд накунанд ва ҳеҷ гоҳ гунаҳгори рӯй додани чунин садамаҳои нақлиётӣ бо оқибатҳои вазнин нагарданд. зеро риояи ҳатмии қоидаҳои ҳаракат дар роҳ гарави саломатӣ ва бехатарии ҳар як шаҳрванд мебошад. воқеъ ба ҳамаи ронандагон роҳи сафеду бехатар орзу менамоем.